салом мухлисони аслии Барселона, шуморо дар шабакае ки сирф дар бораи Барселона мегӯянд хайрамақдам мегӯем. Дӯстон, вақтҳои охир гуфтаҳои баъзан аз подписчикони канал моро андаке нигарон кардааст ки гӯё мо дар гуфтани хабар ё додани иттилоъ иштибоҳ мекунем ё содатар карда гӯем дурӯғ мегӯем. Аввалан сипос ба шумо ки моро тамошо мекунед. Дигар ин ки гуфти бобои ғулом гилаҳоятон ба ҷо, аммо гуфти Абуалии Синои бузург дар даҳр чуман якеву он ҳам кофир. Пас дар ҳама дар як мусалмон набуад. Яъне агар ҳамин хабарҳои мо дурӯғ бошанд, пас дар дунё ягон хабари рост нест. Зеро мо ин хабарҳоро бо такя ба расонаҳои бузурги хабарӣ аз Россия, Sports.ru, Евроспорт, Чемпионат.com, Маштиви ва дигар сомонаҳои бонуфузи испанӣ ва итолиёвӣ мегирем ва ин расонаҳо хеле расонаҳои бонуфуз ва гуфти он гапҳо аз қади кӯча нестанд. Хулас, агар аз мо ягон саву иштибоҳ гузашта бошад, узр, аммо касе агар чунин мешуморад ки мо рӯзи дароз аз худ дар бораи рафтани ин он бозингар қисса мебофем, сахт иштибоҳ мекунад. Агар ба касе маъқул нест, домани интернет хеле калон аст, метавонад ба ҷои дигар сар халонад. Гуфти Игнат Петрович дела житейская. Аммо барои онҳое ки моро завқи тамошо кардан дорад, имрӯз низ чанд хабар аз олами трансфер хоҳем гуфт. Омода бошед. Пас рафтем. Дӯстон, Копа Америка ва Чемпионати Аврупо ки дар ин мусобиқаҳо бозингарони Барселона бозӣ мекунанд, дар ҷӯшу хуруш аст. Барои бозам ҷолибтар кардани ин рақобатҳо дӯстони мо аз 1x ба ҳама онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин ҳамаи обуначони навро бо промокоди барсатиҷӣ то 1140 сомонӣ бонус интизор аст. Имкониятро аз даст надиҳеду зудтар ба ссылкаи дар комментария буда дароед. Диарио Спорт менависад ки ба якборагӣ нисфи премер лигаи Англия аз ҷумла Вест Хэм, Брайтон, Бёрнли, Норвич Сити ва ҳатто як дастаи ҳанӯз номаълуми Россия низ иштиёқманди харидории Мартин Брейтвейт шуданд. Ин иштиёқмандӣ баъди баромади хуби ӯ дар Евро бозам зиёдтар шудааст. Аммо худи Брейтвейт таоман аз Барса рафтанӣ набуда мехоҳад дар Каталония бимонад. Шартномаи ҳамкории ӯ бо Барса то соли 2022 қурб дорад ва ӯ мехоҳад ки то охир онро кор кунад. Аммо бояд гуфт ки ӯ дар таи солҳои баромади худ дар Барса, яъне чанд моҳак, ба бозингари ҳайати асосӣ табдил нашуд ва дар рӯйхати нафароне ки ин тобистон Барса мехоҳад ба савдо барорад, Брейтвейт яке аз аввалинҳост. Аз сӯи дигар бо омадани бозингарони нав мавқеи ӯ дар Барселона танг мешавад ва Барселона ҳам завқманди фурӯхтани ӯ мебошад. Дар бозии дуюми гурӯҳии Евро 2020 ҳамлагари Барселона ва мунтахаби Фаронса Усман Дембеле ҷароҳат бардошта майдонро тарк кард. Бар тибқи ташхисҳои пешакӣ акнун Дембелеро ҷарроҳии зону мебояд ки бозам бар тибқи хабарҳо он то охири ин моҳ гузаронида мешавад. Дар ҳамин бастагӣ ФИФА барои муолиҷаи Дембеле 2,5 миллион евро пардохт хоҳад кард. Не, Инфантино холабачаи Дембеле нест ки ба ӯ барои ҷарроҳӣ ё муолиҷа пул диҳад. Гап сари ин ки мутобиқи қоидаҳои мавҷуда агар бозингари ин ё он даста дар замони баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷароҳат бардошта, плонияти барқароршавии ӯ аз 28 рӯз дароз бошад, пас ФИФА маблағи муайянеро барои барқароршавии ӯ пардохт мекунад. Аз рӯи тахминҳо Дембеле 4 моҳ бозӣ карда наметавонад, яъне аввали мавсим Дембеле ба Барса кӯмак накарда дар лазарет мемонад. Аслан 2,5 миллион барои Барса бурин клуб ҳамагӣ пули як абед аст, аммо дар ҳамин кризиси бепулӣ Лапорта онро бо ҷону дил қабул мекунад. Мондо Депортиво менависад ки Интери Италия ин тобистон метавонад ЖОРДИ АЛБАро ба даст биёрад. Аз рӯи баъзан кампиовозҳо Интер барои ба даст овардани мувозиятгари Барселона омода аст ки усули алишбадаракро истифода кунад. Ҳарчанд ҳанӯз маълум нест ки Интер киро ба Барса равон карданист, аммо сахт хустори АЛБА будани худро пинҳон намекунад. Дар гумон аст ки Барселона яке аз беҳтарин бозингарони худро ҳамто аз даст диҳад. Албатта, бар ивази ӯ клуби каталонӣ ё пули калон мепурсад ё ягон бозингари сазовор ба сатҳи ӯро аз Интер хоҳад гирифт. Аммо соли дигар ин аст ки оё худи Алба аз Барса рафтан мехоҳад. Айни ҳол Алба бо мунтахаби Испания ба марҳилаи плей-оффи Евро баромаданд. Чунин масъалаҳоро мавриди суҳбат қарор намедиҳад. Аммо баъди Евро хол ноход бояд ба ин суол ҷавоб гуфт. Бозам бо назардошти рафтани Хуниор Фирпо Барса метавонад Алба дар Барса бимонад, аммо дар чунин маврид ӯ бояд ба пас кардани маоши худ розӣ шавад. Ана Михел як гала агару магар бо рафтану нарафтани Алба.
Барселона ва Вулверхэмптони Англия метавонанд бозингарони худро иваз кунанд. Франсишко Тринкау ин мавсим Барселонаро тарк мекунад ва варианти идеалӣ барои Барселона иваз кардани он бо бозингари Вулверхэмптон АДАМА Траоре мебошад. Ин бозингарон аз рӯи нархи дар бозор дошта аз ҳамдигар чандон фарқ надоранд ва ана барои ҳамин дастҳо метавонанд ки бидуни харҷи ягон тину танга бозингарони худро иваз кунанд. Агар Тринкау чандон завқи рафтан аз Барселонаро надошта бошад, пас Траоре сахт хоҳишманди дигарбора пӯшидани либоси Барселона бошад. Барселона хонаи ман аст ва агар чунин гузариш рух бидиҳад, пас ман хушбахт хоҳам буд, гуфтааст Траоре. Тринкау хуб медонад ки ӯ бояд аз Барса ба ҳар роҳу воситае ки набошад равад. Бозингари португалӣ бошад гуфти бо бой ғулом мурду Вулверхэмптонро ба калан нагирифт, аммо барои он ки ӯ вақти зиёди бозӣ пайдо кунад, бояд аз Барса равад. Аз сӯи дигар агенти Тринкау Жорже Мендеш бо клубҳои англисӣ хеле муносибати хуб дорад ва роҳат метавонад ки ӯро дар Англия ҷо кунад. Аммо агар ивазшавии Тринкау ба амал наояд, Барса омодааст ки дар ин кор Карлос Алиньяро ба қавле қуш кунад, яъне ба ҳар роҳу усул бояд АДАМА Траоре ба Барселона биёяд. Хотирас мешавем ки ӯ обхӯрдаи мактаби Ламасия буда 4 бозӣ дар ҳайати Барселонаи асосӣ низ карда соли 2015 ба Астон Виллаи Англия гузариш карда буд. Барои имрӯз тамом. Аз шумо хоҳиш дорем ки андешаҳои худро он чизе ки мо инҷо гуфтем нависед. Барои мондани як лайк бошад, мо аз шумо сахт миннатдор мешавем ва ҳам хотирас мекунем ки мо аз рӯи завқу таъби шумо боз як канали дигар кушодем ки дар он ҷо шумо метавонед аз бузургтарин рӯйдодҳои олами футбол огаҳ шавед. Ссылкааш дар ҳамин видео. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.